ассалому алайкум, ҳамватанони азиз, падарону модарон, бародарону хоҳарони гиромиқадр. Бо шумо ҳастам Ҳусейн Нуриддинов аз канали мову шумо, канали фикри шумо. ҳамватанони азиз, имрӯз хостам як хабари хушро баҳри шумо эълон карда бошам. рӯзҳои 10-11 март дар шаҳри Екатеринбург, ман фақат шаҳри Екатеринбурга медонам, дигар шаҳрҳо ростӣ хабар надорам, заявлени ба квота қабул мекунанд. рӯзи 10-11 Кристинска 61. дӯстои азиз, подробнатар агар шумо рости ман худи ман заявленима порсол пур кардани будам, натонистам, мушкилиё дорад. агар хоҳед ки заявлениятонро пурра кунед ва документҳоро чӣ лозим аст ҳамашро мақсад ҷобаҷо карда бошед, ман ба шумо бародари азизамон, дӯсти азизамон акаи Кароматуллоро номерошонро зери навор мегузорам. вай одам перевод мекунад, заявлениятонро пур мекунад, тамоми чизҳои лозимаро барои шумо мақсад дастрас мекунад. мақсад шумо мегӯяд ки ҳамин хел документҳо лозим, шумо ҳама документҳоро ҷамъ мекунед, аризаи шумо пур мекунад. аризатонро ман номерои ва бародара дар зери навор мегузорам, дар номи канали мо гап мезанед ва адресшонам офиси вай одам дар напротифи Сулимова 46 Сулимова 46 дар ҳамон поён. агар донед дар якум этаж бародарои тоҷик менишинанд, он кас низ дар ҳамон ҷо ҳастанд, занг мезанед, адресҳошонам мегӯянд, меравед. худохоҳ рӯзои 10-11 март заявлениятонро пур карда ба квота месупоред. инчунин дӯстои азиз, авиакасса торем билетҳои арзон, номераи худам низ дар зери навор мешавад. занги шуморо интизор ҳастем. боқӣ дар амони алло бошед. дуогӯи падар модар, дуогӯи ҳама ғарибону муҳоҷирон бошед. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ.